Muhtaram do'stdoroни futbol, ba ҳама салом. Агар кадоме аз шумо маро нашиносед, ман админи канали 11 бозингар ва барсатиҷӣ мебошам. Бо сабаби оне ки канали 11 бозингар ба наздикӣ аз тарафи YouTube маҳкам мешавад, аз шумо подписчикон хоҳиш менамоям ки дар ин канал обуна шавед ва то маҳкам кардани 11 бозингар параллелна ҳам дар ин ҷо ва ҳам дар он ҷо видео мебарояд бо сифати баланд. Аз шумо фақат дастгирӣ бародарон, аз мо бошад ҳар рӯз видеои шавқувар баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошад میکنه. جک گریلیش با منچستر میآید، لیکن با دستای دیگر این شهر پپ گواردیولا از شیخ‌های عرب خواهش کرده است که برایش فوتبالبازی از همه با استعداد انگلیس رو خریداری کنند. با اطلاع مجله کالچو مرکاتو متخصص اسپانیایی اولو در فکر پول کردن جای لیروی سانه باشد که سال گذشته با دستای باواریا گذشته بود. فوتبالباز 25 ساله انگلیس در این موسم 15 بازی انجام داده، با زدن 5 گل و 7 اسیست موفق گردیده است. جک گریلیش در یک دسته نظرنگیر هنرنمایی کند هم یکی از بازیگران توپ به حساب می‌رود. سال گذشته استون ویلا قریب که از پرمیر لیگ خارج می‌گردید. با کمک گریلیش نجات یافت و اکنون دردسر دستای پرقوت شده است. گریلیش با هم دستگانش لیورپول را با حساب کلون 72 شکست دادند و در پیش روی دستای بزرگ مانع ایجاد می‌کند. یعنی برای فوتبال باز پول کلون صرف کردن لازم می‌آید و منچستر سیتی این قدرت را دارد. مجله مشهور The Athletic خبر داد که استون ویلا اکنون در بهای بازیگر اساسی خود 90 میلیون فونت طلب میکند. 20 میلیون زیادتر از نرخ پیشترک منچستر یونایتد را گزیده بود، چون که گریلیش در حال بعد آن با دسته استون ویلا شرطنامه خود را دراز کرد. در نوبت خود منچستر یونایتد با فوتبالبازان دیگر هوسمندی خود را ظاهر کرده است. مارکوس لورنتو همان نفری که لیورپول را از لیگ چمپیون ها بیرون کرده بود میتواند به دسته منچستر یونایتد گذرد. انگلیس‌ها این بازیگر را آرنده گرفتنی هستند. لورنتو در اول فوتبالبازی اساسی اتلتیکو با حساب میرفت، لیکن با اومدن سوارز دسته شهر مادرید در هجوم اکنون واریانت‌های زیاد دارد و از این دست او را با مبلغ خوب فروشد. در حساب لورنتو 6 گل و 2 اسیست در 15 بازی چمپیونات اسپانیا با قید گرفته شده است. манчестер юнайтед имсол дар англия яке аз фаворитҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. муваффақияти манчестер ба тренери даста алоқамандӣ дорад. оле гунал солшер махсусан дар ҷобаҷогузории кадрҳо ба корҳои бузург ноил гардид. дастаро аз бозигарони нодаркор тоза кард ва трансферҳои анҷомдодаи ӯ бобарор буданд. барои пурра шудани ҳайати даста ва ба роҳ мондани бозии хубу диданӣ барои ӯ як-ду нафари дигар лозим ҳастанд. ҳоло манчестер имкон дорад бори аввал дар чанд соли охир ба ҷои якуми ҷадвал барояд. дар ин ҳол роҳбарияти даста хоҳиши тренерро рад намекунанд. лоренто ба фалсафаи футболи оригинал солше мувофиқ меояд. ва чун ҳамеша бояд хотиррасон кунем ки дӯстони мо аз 1xbet бо промокоди гайров барои ҳама то $800 бонус тайёр карданд. акнун тамошои бозиҳои дӯстдоштаатон боз ҳам ҷолибтар мегардад, зеро барои рақобатҳо ҳамеша коэффициентҳои баланд пешниҳод карда мешавад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дастаи челси ҳам дар мубориза бо футболбози интер лаутаро мартинес ҳамроҳ шуд. бозигари аргентинӣ фаъолияти худро метавонад дар англия идома диҳад. аз сабаби беҳосил будани тимо вернер дастаи челси дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав афтодааст. баъд аз хариди калон дар соли гузашта дар ҳайати дастаи челси бозигарони нолозим зиёд шудааст. англисҳо омодан ягон нафари онҳоро ба интер тақдим намоянд. як миқдор пул ва болои як-ду футболбози худро дар баҳои лаутаро мартинес пешниҳод мекунанд. ёдовар мешавем ки ба футболбози 23 сола дастаҳои барселона و منچستر سیتی هم طلبگار می باشند. лаутаро мартинес муваққатан дар интер истода аст. ба касе пӯшида нест ки ӯ дар ояндаи наздик ба дастаи дигар мегузарад. соли гузашта мартинес ба агенти рақами 1 жорж мендеш муроҷиат карда буд ки барояш варианти аз ҳама хубро пайдо кунад, лекин ваъдаи чемпион шудан дар италия пеши роҳи ӯро гирифт. дастаи интер 2 соли охир дар пеши худ мақсад гузоштааст ки ба гегемонияи ювентус нуқта гузорад, лекин мисли пештара онҳо барқарор бозӣ намекунанд ва холҳои зиёдро аз даст медиҳанд. баръакс дастаи дигари шаҳри милан бо ҷуръаттар аст ва барои чемпион шудан имкони зиёдтар дорад. ана ҳамин чиз сабаб мегардад ки лаутаро мартинес дастаи интерро тарк кунад ва челси барои харидани ӯ ҳамаи шароитҳоро дорад. аз ҳама зиёд дастаи челси ба ҳимоятгар ниёз дорад. вақте ки дар хатти ҳимоя устуворӣ таъмин набошад, бо нархи 300 миллион евро харидани футболбозони нав фоида надорад. инро дарк карда дастаи челси барои харидани Дайо Упамекано тасмим гирифтааст. ба иттилои маҷалаи Daily Mail тобистони ҳимоятгари тими мунтахаби Франсия метавонад ба дастаи шаҳри Лондон гузарад. футболбози 22 сола дар мавсими нав 20 бозӣ анҷом дода ба задани 1 гол даст ёфтааст.
дай Упамекано дар Аврупо аз ҳама ҳимоятгари боистеъдод ба ҳисоб меравад ва барои ба даст овардани ӯ дастаҳои пурқувват талабгор ҳастанд. Аз ҳама даъвогари асосӣ Бавария Мюнхен мебошад. Дар Бундеслига фаъолият кардани ин футболбозро ба назар гирем шанси дастаҳои дигар хело кам аст, чунки Бавария дар дохили Германия ба ҳамаи футболбозон ҳаққи бештар дорад. Лекин дастаи Челси бо маблағи калон ӯро бо ҳайати худ моил кардани аст. Криштиано Роналдо рекорди рақами яки футболро нав кард. Футболбози португалӣ дар бозии даври охири серия А бо дастаи Сасуоло ба задани гол даст ёфт ва шумори голҳои худро дар бозиҳои расмӣ ба 759 адад расонд. Аз рӯи натиҷа Роналдо аз шоҳи футбол 2 қадам пеш гузашт ва бо Йозеф Бицам баробар шуд. Футболбози тими мунтахаби Австрия ва Чехословакия дар карьераи худ ҳамчунин 759 гол зада муддатҳои зиёд дар ҷои якум қарор дошт. Ин рекорди мутлақ дар таърихи футбол аст ва Роналдо метавонад дар бозии оянда онро барои ҳамешагӣ аз худ кунад. Лекин маълумотҳои дигар аст ки дастоварди Роналдоро зери суол мебарад. Масалан, саҳифаи расмии инстаграми шоҳи футбол Пеле даъво мекунад ки ҳамаи голҳои ӯро ба ҳисоб нагирифтанд. Лекин аниқ бояд кард ки шоҳи футбол чиро дар назар дорад. Баклажкаи қутии пепсиро ки ӯ зада дохили партовгоҳ андохта буд ё голҳои ӯро дар бозии пеши хонаашон. Чунин амали Пеле ба Роналдо бисёртар мотиватсия медиҳад ва ӯ метавонад дар 2-3 соли оянда шоҳи футболро маҷбур кунад ки як бори дигар саҳифаи худро дар Инстаграм тағйир диҳад. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писар меояд. Аз ёд набаред лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.